бо ташаббуси соҳибкорон дар ҳамбастагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор хаднатҳои оилаҳои ниёзманд дар доираи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барпо гардид. Масъулини мақомоти иҷроия ва дигар иштирокчиён зимни шодбошии худ таъкид доштанд ҳамаи он тадбирҳои иҷтимоӣ дар доираи ҳидоятҳои хайрхоҳонаи роҳбари давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби шахсони саховатманди диёр роҳандозӣ мегардад. дар тамоми минтақаҳои кишварамон фарзандони барӯманд, соҳибкорон, онҳое ки имкониятҳо доранд, маҳфилҳои хайрия барпо кардаанд ё сохтмонҳоеро ба роҳ гузоштаанд, бунёдкориҳо менамоянд. имрӯз низ бо назардошти ҳамин ҳидоятҳои Сарвари давлат дар деҳаи Сурхакчашмаи шаҳри Ҳисор бо дастгирии оилаи Қодировҳо, тифлони маъсум, тифлони нозанини ин деҳаро хатнасур намояд. ба ин хотир ин маҳфил, ин сурур, ин ҷашн ороста шудааст ва дастурхон ҳам густурдаанд ва мардумон шоду мамнун ҳастанд. дар баробари барпо намудани тӯи хаднасур ҳамзамон аз ҷониби соҳибкорон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба ҷамъи кӯдакони хуштолаи сару либос тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ба оилаҳояшон кӯмаки молӣ расонида шуд. бо дастгирии пешвои миллат ки ҳама вақт мегӯяд ки дар ҳар як ҷода ҳар як шахсияте ки дар ҷодаи хеш ба тамоми хушии рӯзгори худ мерасад ва ҳаракат кунад, дасти камҷоата бигирад. ва мо аз ҳамин ибрат гирифта имрӯз хадматҳои 30 нафар ҷавоне ки дар инҷа ҳаст, мо аз ҷамоати деҳоти Алмосӣ аз ҳамин гирда атроф зиёда аз 12 кишвар ҷамъ шуданд. бар замми ин хурсандиҳо соҳибкорони ватандӯст иқдом гирифтанд ки дар ин ҷо мусобиқаи варзишии гӯштини миллӣ ташкил намоянд. паҳлавонон аз тамоми гӯшаву канори мамлакат, вилояти Хатлону Сух, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон иштирок намуда, байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. мардуми тоҷик ки аз азал ба варзиш завқу рағбати беандоза доштанду дар ҳама гуна иду ҷашнҳо ва хурсандиҳояшон бозиҳои гуногуни варзишӣ аз қабили гӯштингириву бузкашӣ ва чавгонбозиро ташкил менамуданд. ташаббускорони чорабинӣ барои гӯштингирон тӯҳфаҳои моливу пулии зиёде аз қабили автомобили сабукрав, маблағҳои пулӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ омода намуда буданд ки дар охир ба ғолибон супорида шуд. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъоти Навид.